ҳамҷӯрон азиз, мо омадем ба як аз боғҳои зайтун. ин бастани зайтунро бинед. аз барг дигар, аз барг дида зайтун бисёр. ман медонам ки ин заҳр бори талх барои вай намечашам инро. ана инаш аллака пухта омада истодааст, сиёҳ шудааст. зайтун ҳамин хел ки сабз асту сиёҳ шуда омадагар мепазад. ан инаш аллакай ҳам сиёҳ шуда омадааст, ҳам сифаташ калон калон. ҳамиҳо ҳаёташ бо об намедидад. ягон кас об наметиҳад. ин болош сиёҳ шуда омадааст. бинед. ин чанд сола бошад намедонам, калон. ин дар ҳаёташ об дидагӣ не. инҷо обам намехӯрад. лекин зайтунашро бинед. чӣ хел бисёр бастагӣ. ин пули холӣ. худо хоҳад мо аз ин ниҳолашро мебиёрем ба шумо. ҳамҷӯрони азиз, агар худо хоҳаду дар тоҷикистони мо ин часпаду боду ҳаво ба ин гап занад, тоҷикистонро зайтунзор кунем, агар бениҳоят ин аз ҷиҳати иқтисодӣ фоидаовар мебошад. ва акай муҳаббат, акай мунаввар, дар қуръони карим оиди зайтун чӣ гуфта шудааст? ҳастми? Худо қасам ёд карда ба зайтуну ба анҷир. ки ёд кардагааст қасам? Худованд худаш. худованд ба зайтуну ба анҷир қасам ёд кардагааст. Яъне соҳиби қадр қимат аст. яъне дар ки дунёи мо ин нишонаи ободӣ. зайтун нишонаи ободӣ, нишонаи бойгарӣ. нишонаи оон ба ҳаку созмони милали муттаҳид якта шохчии ҳамин мондагӣ. оон ба чӣ маъно дорад вай? нишонаи ободию, нишонаи серию пурию, нишонаи ободӣ, серию пурӣ. ҳамин дар хонаи казон мебошад. ҳамин зайтун сабз задагар бисёр хислати хубе дорад, ака? ҳамҷӯрони азиз, сони дарахти баракат омадагӣ Қуръон. дарахти баракат, дар ҳаққа дарахти баракат омадагӣ, дар ҳадисҳо дар қуръони карим омадагӣ ин гапа. ҳамҷӯрони азиз, аз ин дарахти баракат ман ниҳолашро ба шумо мебиёрам. шумо ниҳолашро дастрас кунед, аз ман дархост кунед, ман ба шумо мебиёрам ва дар хонаатон баракатро худо хоҳад ҷой мекунед. лекин меҳнат ҳам мекунед. бемеҳнат баракат намешавад. мебинед чӣ хел мебандад. ана ин ҳаст дарахти меваи зайтун. алифка меган ку, алифка. ана ин аст дарахти зайтун. ҳамҷӯрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи мо бошед. аз дарахти зайтун аз мо дархост кунед, пурсон шавед. мо дарахташро моҳи январ феврал ба шумо дастрас мекунем.